Тибқи нақша, чорабиниҳои бунёду навсозӣ, ободонию кабудизоркунӣ ба истиқболи ҷашни бузурги 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Бӯстон бо амалӣ шудани силсилаи тадбирҳои созандагӣ ободу зебо гардида, дар шаҳраки Палос низ корҳои бунёдкорӣ вусъат меёбанд. Ташкилу барқарор намудани инфрасохтори шаҳрак, бунёду навсозии муассисаҳои маъмурӣ, иҷтимоӣ, кору хизматрасонӣ, фарҳангию варзишӣ аз самтҳои муҳими бунёдкорию ободонӣ буда, бо иқдоми мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд мунфарши асосии роҳи се кӯчаи марказӣ оғози ободии роҳҳои шаҳрак маҳсуб меёбад. Азму талошҳои сокинони шаҳри Бӯстонро дар корҳои созандагию ободонӣ шаҳодати пуштибонии комил аз фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба омодагиҳои ҳамаҷониба ва ҷашни фархундаи 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ва ифтихору масъулиятшиносӣ арзёбӣ намуд. Сокинони шаҳраки Палос ба таваҷҷӯҳу ғамхории доимии Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри рушду ободонии маҳал изҳори сипосу миннатдорӣ намуданд. Роҳҳои шаҳрак баъди 40-50 соли мавҷудияташ бори нахуст бо таъмири куллии мунфарши асосӣ навсозию обод мегардад. Корҳои ободу навсозии роҳҳои шаҳрак дар марҳилаи аввал дар масофаи 1,6 километр дар се кӯча бо фармоиши идораи сохтмони асосии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Тоҷровуд амалӣ карда мешаванд. Шаҳри Бӯстон дар доираи омодагиҳо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон обод гардида истодааст ва ин ободиҳо дар шаҳраки Палоси шаҳри Бӯстон низ идома дорад. Пурра асфалтпӯш кардани роҳи се кӯча яке аз масъалаҳои муҳими ободии ин шаҳрак ба шумор меравад. Дар мунфаршкунӣ асфалти истеҳсоли заводи худӣ, техникаҳои боркашон, мошину механизмҳои роҳсозӣ истифода ва корҳо бо сифати меъёрӣ амалӣ мегарданд. Дар доираи нақша чорабиниҳои истиқболи сазовор аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ дар шаҳри Бӯстон се иншооти маъмурию иҷтимоӣ, муассисаи томактабӣ рақами 16, маркази саломатӣ ва бинои шӯъбаи тартиботи ҷамъиятии шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Бӯстон дар шаҳраки Палос мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтанд. Бинои кӯдакистони Афсона бо равона намудани маблағҳои буҷети маҳаллӣ пурра навсозӣ гардида, дар чор гурӯҳи тарбиявӣ 120 нафар кӯдакон, фарзандони сокинони шаҳраки Палос, ба тарбияи томактабӣ фаро гирифта мешаванд ва барои фарогирии кӯдакон ба таълиму тарбия дар ин муассисаи томактабӣ шароит фароҳам аст. Дар шаҳри Бӯстон агар 12 муассисаи таҳсилоти томактабӣ фаъолият дошта бошад, имрӯз дар шаҳраки ҷамоати шаҳраки Палос кӯдакистони рақами 16 бо ду гурӯҳи иловагӣ ба истифода дода шуд. Кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки кӯдакони мо зиёдтар ба кӯдакистонҳо фаро гирифта шаванд, то ин ки аз муассисаҳои томактабӣ ва муассисаҳои таълимӣ хубтар омода намоем. Яке аз ҳадафҳои эълони солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ баланд бардоштани сатҳи иҷтимоӣ, аз ҷумла саломатии аҳолӣ ва ба ин мақсад ба вуҷуд овардани шароитҳост. Дар доираи ин тадбир дар шаҳраки Палос бинои маркази саломатӣ баъди таъмиру навсозӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. Маркази саломатии шаҳраки Палос аз 11 ҳуҷра иборат аст. Ба маркази саломатӣ тӯҳфаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд дастгоҳи ултрасадо ва маҷмӯи таҷҳизоти таҳлилгоҳи клиникавӣ тақдим гардид. Дар шаҳраки Палоси шаҳри Бӯстон чунин тадбирҳои бунёдкорию ободонӣ баҳри баланд бардоштани шароитҳои иҷтимоии аҳолӣ дар доираи омодагиҳо ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ идома меёбанд. Боғдорӣ яке аз соҳаи асосии иқтисодиёти ноҳияҳои кӯҳистон ба шумор рафта, майдони боғҳо дар ноҳияҳои Рашт, Тоҷикобод, Лафш, Нуробод ва Сангвор беш аз 7545 гектарро ташкил намуда, истеҳсоли мева ба 30 000 тонна расидааст. Аз рӯи барномаи рушди соҳаи боғдорӣ то соли 2020 дар ноҳияҳои зикргардида 780 гектар боғҳои нав бунёд хоҳанд шуд. Ноҳияҳои кӯҳистон чун макони себҳои хусифат ба шумор рафта, боғдорон даҳо намуди истеҳсоли себу нок, муруду нашботиро парвариш намуда, ҳамасола дар бозорҳои ҷумҳурӣ ва хориҷи кишвар меваҳои минтақа харидорони зиёде доранд. Боғдорӣ асоси зиндагии мардуми кӯҳистон буда, дар сурати оқилона истифода намудани заминҳои бекорхобида дар солҳои пешомад метавон ба истеҳсоли меваҳои содиротӣ ноил шуд. Зеро меваҳои кӯҳистон аз ҷиҳати таъму сифат дар қиёс ба дигар минтақаҳо то андозае беҳтару хубтар мебошад. Аз ҳама зиёд майдони боғҳои мевадиҳанда ба хоҷагидорони ноҳияи Рашт рост меояд. Аз рӯи маълумот дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ масоҳати боғҳо қариб 5000 гектарро ташкил медиҳад. Ин аст, ки марҳила ба марҳила истеҳсоли мева афзуда, танҳо соли гузашта боғдорон қариб 20 000 тонна меваҳои хусифат истеҳсол карданд. Боғдорони ноҳияи Рашт дар ҷодаи парваришу истеҳсоли меваҳои хусифат таҷрибаи бой дошта, бо мақсади рушди соҳаи боғдорӣ 8 хоҷагии ниҳолпарварӣ амал карда истодааст. Бо мақсади рушди соҳа давоми солҳои 2018-2019 аҳли заҳмати хоҷагиҳои боғдорӣ дар майдони зиёда аз 220 гектар боғҳои нав бунёд намуда, ин рақам то соли 2020 ба 400 гектар расонида мешавад, ки бештари масоҳати боғҳо ба хоҷагиҳои деҳқонӣ рост меояд. Майдони боғҳои хоҷагии деҳқонии Наимӣ дар масоҳати қариб 12 гектар доман паҳн карда, ҳамасола боғдорон аз истеҳсоли меваҳои хусифат даромади зиёде мегиранд. Инак соли ҷорӣ бо мусоид омадани боду ҳаво ва ғизодиҳии саривақтӣ аҳли заҳмат аз майдони боғе дар ихтиёрашон буда ҳосили фаровони меваро интизор ҳастанд. Соҳаи боғдорӣ яке аз соҳаи сердаромад ба ҳисоб меравад. Дар хоҷагии мо зиёда аз 10 гектар боғи нав вуҷуд дорад ва хушбахтона мо аллакай қариб 20 тонна себу ноки пешпазак ба бозорҳои шаҳру ноҳия ворид намудем ва ҳаракат дорем, ки аз ҳар як гектар боғ 150 то 180 центнери меваи хуб ба даст орем. Дар хоҷагии мо қариб 8 намуди себ ва 6 намуд нок, олу, гелос ва зардолу вуҷуд дорад ва ҳосили ниҳолҳои мо ҳамаш мутобиқи маҳал мебошанд, ҳосилнокиши хуб аст ва порсол мо қариб 120 центнери ҳосил ба даст овардем. Аз рӯи маълумоти пешакии соли ҷорӣ дар майдони боғҳои ноҳияи Рашт ҳосили фаровони мева мавҷуд буда, боғдорон мақсад доранд то ҳосили меваро дар қиёс ба соли гузашта зиёд намуда, дар таъмини бозорҳои кишварамон бо меваҳои хусифат саҳми арзанда гузоранд. Иқлими ноҳияи Нуробод низ барои рушди соҳаи боғдорӣ хеле ҳам созгор буда, то ҳамин давраи соли ҷорӣ майдони боғҳо дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ қариб 600 гектарро ташкил медиҳад. Мардуми ноҳияи Нуробод боғдориро чун асоси пешрафти зиндагии худ маънидод карда, баҳри афзоиши майдони боғу истеҳсоли мева тадбирҳои заруриро роҳандозӣ мекунанд, то марҳила ба марҳила ба пешрафти соҳа ноил шаванд. Ба гуфти боғбонони соҳибтаҷрибаи деҳаи Сариқоши ҷамоати деҳоти Хумдон, солҳо боз маҳз боғдорӣ хонаводаи онҳоро ҳам мехӯронаду ҳам мепӯшонад, зеро ҳамасола аз ин соҳа даромади зиёде мегиранд. Ин аст, ки рушди барномаи боғдорӣ ва баргузории иди себ дар шаҳру ноҳияҳои кишварамон метавонад ба истеҳсоли меваҳои хусифат ва фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ нақши арзанда гузорад. Олимони соҳаи кишоварзӣ бунёди боғҳои замонавиро дар талу тепа ва домонакӯҳҳо тавсия медиҳанд, зеро мавҷуд будани ҳазорон гектар заминҳои бекор хобида дар қаламрави ноҳияҳои Рашту Нуробод, Тоҷикободу Сангвор ва Лахш метавонад марҳила ба марҳила ба истеҳсоли меваҳои содиротӣ мусоидат намояд. Шаҳристон ноҳияи кишоварзии Тоҷикистон буда, иқлими он барои парвариши себ мутобиқат мекунад. Дар солҳои охир мувофиқи афзалиятҳои барномаи рушди соҳаи кишоварзӣ хоҷагиҳои калонҳаҷми ноҳияи Шаҳристон аз нав таҷдид гардида, дар асоси он хоҷагиҳои хурди инфиродӣ ва оилавӣ таъсис ёфта истодаанд. Дар ноҳия 2333 адад хоҷагии деҳқонии майдаву калон вуҷуд дошта, аз он 14 ададашро кооперативҳои тиҷоратӣ, 2 адад хоҷагии давлатӣ, 1 адад ниҳолпарварӣ ва боқимондаро хоҷагиҳои инфиродӣ ташкил медиҳанд. Бештари заминҳо дар ноҳияи Шаҳристон барои бунёди боғот ҷудо карданд, ки он 874 гектарро ташкил медиҳаду аз он 675 гектараш аллакай мевадиҳанда мебошад. Мардуми ноҳияи Шаҳристон кишоварз буда, ҳар сол қарибе ки 1 гектар боғи ҳосилдеҳ 40-50 тонна себ мегиранд. Ба ғайр аз себ кашкапарварӣ ҳамин соли ҷорӣ 1205 гектар кишти кашка гузаронида шудааст, ки аз 1 гектараш 228 сентнери ҳосилнокӣ муайян карда шудааст. Бо ғалладонагӣ дорем 11114 гектар ғалладонагӣ 18 сентнер, қариби ки 19 сентнер ҳосилдорӣ карда шуд, ғунишинӣ карда шуд. Нисбат ба соли гузашта ҳосилоти ғалладонагӣ қариби ки 5 сентнер зиёд шуд, кашка бошад қариб 70 сентнер изофа шуд. Аз деҳқони асиле, ки дар назди хонааш боғи себро ташкил намуда, онро хоҷагии деҳқонии фермерии Даврон унвон кардааст, Раҳимқул Ҳотамов мебошад, ки бештари умри худро ба парваришу нигоҳубини ниҳоли себ сарф карда, имрӯз ин боғи ташкил намудааш як биҳиштеро мемонад. Ин боғбон аслан кӯшиш кардааст дар боғи назди ҳавлии худ дарахтони мевадор шинонад. Мегӯяд, ҳар кас бояд талош кунад дар баҳор ва то Наврӯз бо дастони худ ниҳол шинонад. Ба ин бовар аст, ки кас ба дарахти парвардаи худ мисли афроди наздикаш меҳр мебандад. Ман 2003 сол ҳамин хоҷаги деҳқони Даврон ба номи Даврон ташкил кардам. Умумий майдон 9 гектар, 2 гектар замини оби, ҳамин замин 2 гектар, 1 гектар 40 сотики ниҳол, себ ва қисман нок, 6 гектараш лалми, 1 гектар чарогоҳ. 2006 сол, 3 сол ҳамин 1000 та ниҳол оварда шинондим. Баъди 3 сол ҳосил дод. Якум сол 1 тонна, дуюм сол 4 тонна, сеюм 7 тонна. Аса ҳар сол 4 тонна, 5 тонна зиёд шуда то охираш порсол себ мӯл шуд. Чоқошба ҳамаша мӯл шуд. Камада 35 тонна зиёдтарак шуд. Зиндагӣ ҳамин зеби себ, ҳар кам беги участка ба картошка мешавад, сабзӣ мешавад, помидор мешавад. Ҳамин ҳад чорва мешавад. Ман аз чорваям ҳаст, чорва мешавад, гов мешавад, майда мол мешавад. Ҳама чизе мо ба шароиташ имконот ҳаст. Раҳимқул Ҳотамов инчунин иброз дошт, ки аз замоне ки боғи мевадиҳандаи ӯ ба ҳосил даромаданд, фарзандону пайвандонаш ҳамроҳ бо ӯ меҳнат мекунанду бо ҳамин роҳ зиндагии хешро пеш мебаранд. Кооперативи тиҷоратии Фирдавсӣ, ки дар роҳ ба сӯи Хуҷанд ташкил карда шудааст, на танҳо дар шаҳристон, балки дар ҳудуди ҷумҳурӣ шӯҳрати беандоза дорад. Чуноне ки иттилоъ дода шуд, кооперативи тиҷоратии мазкур соли 2015 ҳамчун субъекти хоҷагидор таъсис дода шуда, майдони умумии заминҳои кишти он беш аз 110 гектарро ташкил медиҳад. Хоҷагидорон қариб ҳама намуди зироати кишоварзиро кишту парвариш мекунанд ва саҳми онҳо дар таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти тару тоза назаррас аст. Кооператив тиҷоратӣ 110 гектар замин дорем, 14 гектар боғ, 29 гектар чарогоҳ ва 9 гектар лалми, замини лалми дорем. Асосан замини мо картошка мекорем, гандум, сабзавот. Дар хоҷагӣ 29 сар моли калони шохдор дорем. Оянда ба нақша дорем, ки картошкая зиёдтар кунем. Бояд гуфт, ки дар кооперативи тиҷоратии Фирдавсӣ дар баробари парвариш ва нигоҳубини себ деҳқонон сабзавоти гуногун, картошкаву гандум ва дигар намуди маҳсулот парвариш мекунанд, ки аз он ҳосили хуб ҳам ба даст меоранд. Кишоварзони ноҳия дар майдони 42 гектар боғи нав бунёд намуданд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2018 зиёд мебошад.